ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 13 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Квартираҳои арзон ва хонаҳои тайёри заминӣ ки ҳамаш баҳри шумо омода кардем. дӯстон, видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кӯрай мо дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе барои реклама, барои фурӯхта ҳам дорем, метавонед ки суратош қатъи маълумотош дар номераи имо WhatsApp рӯй кунем. мо дар видео оянда реклама мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонӣ. ай шумо хоҳиш мекунем видеонавори моро дар имо WhatsAppтон поделиса кунен ва навора то охираш тамошо кунен. ай нархҳои хонаҳои мо бохабар шавен. марҳамат, навора сар мекунем, то охираш тамошо кунен. рафтем. якм хонаи фурӯшӣ. якм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар Шаҳрбури Кӯҳна. заминаш 8 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардаги коробкаги, якта калидор, якта подвал ҳам дорад. дӯстони азиз, болои хона кришаш нозадаи дигар ҷош хай мисол шкатур ҳамин хе корош мондаги аст ки дар инҷа свет ҳастай ҳамсоя ҳама каса ҷамъ карда пул, яъне ки ов гузарон, яъне ки ҳар як хонада овша оварде мега соҳибшон. ҳуҷҷатҳои хона 100% мега бе ягон камбуди сирошна фурӯхта мешавад ба нархи 60,000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мешавад. ва кадоми шумо агар дар кор бошад, рақамҳошон дар поёни видео аст. агар рақамҳои расмиашон имо WhatsApp дорад, метавонед дигар маълумоти пурраша аз замин рақамҳо гирен. шумо агар бардори ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ки замини холӣ ёки мошин, квартира барои реклама кардан, метавонед ки дар номери имо WhatsApp рӯй кунем. мо дар видео оянда рекламаш мемонем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ аст. дӯстон, яъне ки дача мега соҳибшон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, кадом ноҳия ёки районша нагуфтам, фақат шаҳри ваҳдат гуфтаган ҳамиқа маълумот пешниҳод кардаги ҳастам. заминаш 6 сотиқ замин аст ки 4 дар хона кардаги тайёр, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отделни ҳаста ки мисол дарахтони мевадиҳанда, обшам ҳастай, светамаш қоидави аст. ҳуҷҷатҳои хона 100% мега бе ягон камбудӣ фурӯхта мешавад ба нархи 195,000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мешавад. агар ки ба шумо ҳамин вариантҳо туғоя, рақамҳошон дар поёни видео аст ки метавонед дигар маълумоти пурраша аз худашон гирен. вариантҳои алишам дура мега соҳибшон ки ба квартира ба ягон алиша мешавад. рақамҳошон аст, метавонед бештар маълумотша гирен, занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, кадом деҳа ёки қишлоқша маълумотша нагуфтан аз худашон мегирен. заминаш 8 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона, якта ошхона, ҳоҷатхона, ҳамоми времика дорад ки ремонти хонаам средняй барои зиндаги кардан мега соҳибшон мешавад. заминаш мега замини обия мега, яъне ки об дора мега, обуш бе камбуда ки ҷои обдор дар мега соҳибшон ҳамихе маълумот пешниҳод кардагианд. светшам аст дар дурини хона, яъне ки зиндагӣ кардан мешавад. фурӯхта мешавад ба нархи 70,000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега соҳибшон. агар ба кадоме ки дар кор бошад, рақамҳошон дар поёни видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳибашон гиред. марҳамат, бародарони азиз, шумо агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, квартира, замин барои ёки мошин барои реклама кардан, дар номери имо WhatsApp рӯй кунед, рекламаш мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар кӯчаи Хилолӣ гуфтагӣ аст ки дар назди масҷид. ҳамин хел маълумот аст. заминаш дӯстони азиз 2 сотиқ замин дорад ки 2 дар хона кардаги тайёр, ки якта ошхона, якта ҳаммом, 2 таи дигар мега кохонӣ дорад ки дӯстони азиз гирди хона маҳкам, мисол ҳавлишон хай майдатар буда, яъне ки газхона, ҳамин хел чизо отделни кардаги ҳаста мега. ремонтшам ремонти нағзе барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. фурӯхта мешавад ба нархи 150,000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам мешавад дар назди хона. бештар маълумотҳои пурра ва яъне ки аниқтар маълумоташа аз худашон мегиред. рақамҳошон дар поёни видео аст ки марҳамат, занг занед, аз худашон пурсед. квартираи фурӯшӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар Қурғондепа, пеши бозори Нихида. духонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад. 48 квадрати метр ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом,
تمیز کانسانر وانا الدلنی است که با شرایط زندگی تامین است ремонти нава доми навастройка аст ки уже полни худ дома спурдаган ки ремонтои беҳтарин кардагӣ ҳастад. Канализатсия ҳамаш қоидави дӯстонат наздикии бозор ва бозори нихи вокзал яъне ки дар наздикиш ҳастад. об свет мега гузарондагӣ аст бе проблема бештар маълумотоша бо телефон мега соҳибшон мефаҳмонем. фурӯхта мешавад бо нархи 256 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамин квартира дар кор бошад рақамҳошон дар поёни видео аст метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат. хонахои фуруши назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри турсунзода дар регар дар кӯчаи жалолӣ икромӣ гуфтагиҳои соҳибшон 159 хона. бештар маълумото бо телефон мега метия фақат одамони харидор. заминаш дӯстон 3 сотиқ замин аст ки 6 дар хона дохтага ки временка хона дорад ва хонаҳои нав коробка мега ремонтош нокадаҳай. гирди вана полни худ маҳкама дӯстон азиз обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом яъне ки отдельни кадаги ҳастанд проектҳои нав кати ва якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда даврӯзаи нав яъне ки дар инҷа уже одамо зиндагӣ кардестиянд. дар наздикӣ масҷид мактаб ҳамин хел чизо ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаам дорад. ба кадоми шумо агар ҳамин вариантҳо тоғир рақамҳошон дар поёни видео аст ки метавонед бештар маълумотошро занг зада аз худашон гиред. марҳамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар райони Зарафшон. духонага квартира аст ки дар 15 ошуна қарор дорад 78 квадрати метра агар ки хоҳен сехонага мекунед. об свет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом яъне ки телевизор кухни гарнитур кондитсионер лифт яъне ки бо шароитҳои зиндагӣ мега таъмине ки ҷош ҷои беҳтаре ки лаби раҳда қарор дорад ки дар инҷа ҳама чизои даркори супермаркет масҷид мағоза ҳама чизои даркорӣ ҳастад. бештар маълумото мега бо телефон катӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 330 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаам мекунем мега кадоми харидори аниқ бошад мега сирошна сум даркора мега ба ҳам хотир хонашона фурӯшида мондиянд. ба кадоми дӯстоне ки агар дар кор бошад рақамҳошон дар поёни видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумотош аз худашон гирен. хоҳиш мекунам дӯстон ки видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва лайкото намонед чи хона ки ба шумо дар корай дар комментари нависед мо дар видео оянда пешкашто мекунем. видеонавори моро хоҳиш мекунем подлиса кунед ва лайкотона пурра када монед. хонахои фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ яъне ки тарафи чапаев калхозобод. заминаш дӯстон 3 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёра ки якта ҳаммом ошхона ҳоҷатхона отдельни ҳастад ки хона ремонти нав кардагӣ мега бо шароитҳои зиндагиш гирди хона маҳкам аст обсвет дорад дарахтои мевадиҳанда яъне ки фақат медорем зиндагӣ мекунем мега соҳибшон бе ягон камбудӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад дар назди хона мега вариантҳои алишиам ҳастад мега нагуфтем бо чи метавонем ки вариантҳои худтона пешниҳод кунем. хона дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ яъне ки тарафи чапаф аз қурған як 20 километр 50 километр дуртарак аст дӯстон. хай рақамошон аст метавонед дига маълумотша гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Зарафшон пеши мактаб яъне ки мактаби амина гуфтагӣ аст дӯстон. ҳамин хел маълумот аст хай дига маълумоташа худтон мегирен. як хонага квартира аст ки дар дуюм ошуна қарор дорад 40 квадрати метра обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом яъне ки хона мега подвалам дорад яъне ки отоплени ҳамаш гузарондагӣ аст ки хона бо шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки дӯстон дар поёни дом яъне ки ҷои кӯдакони бозӣ боғчаи кӯдакона ва дигар чизоам дорад ки маршрутаи 25 26 8 48 мегзара мега соҳибшон. фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дора мега. ва кадоми шумо агар маъқул бошад рақамҳошон дар поёни видео аст метавонед дига маълумотоша занг зада гиред.
квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Шоҳмансур, яъне ки ҷойи нағз дар мега соҳибшон. Як хонага квартира ҳастад ки дар сеюм ошона қарор дорад, 25 квадрати метр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом. Хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки хона, яъне ки ремонти нав кардагӣ аст ки дар дуни хона кондитсионер, холодильник, термис, кухни гарнитур, яъне ки балкон ҳамаш ҳастад мега бе ягон камбуди мебелам дорад. ва кадом дӯстоне ки агар маъқул бошад рақамошон дар поини видео ҳаста метавонед дигар маълумотша гиред. Нархаш 230 000 сомон, яъне ки боз арзон ва муомила мешавад. рақамошон дар поини видео ҳаста ки метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. Фақат одамони харидор мега занг зана, хоҳиш карда ки беҳуда занг назанед. Марамад рақамошон аст, дигар маълумотша гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поини корвон аз роҳи калон мега 250 метр иснай. доми нави навастройка ки ремонти беҳтарин кардагиай. духонага квартира ҳастад дӯстон ки дар якум ошона қарор дорад, 70 квадрати метр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, яъне ки ванна отделни ҳастад. боз болоин мега як тага подвалам дар тагош, яъне ки подвалашам қатъи ҳамин ҳисоб мекунем, яъне ки ремонтшам ремонти навай бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки медорем зиндагӣ мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамин вариантото хӯра хонае ки тайёр аст, метавонед занг зада бештар маълумотша гиред. марамад. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар наздикии Сомония мега соҳибшон квартираи нав. духонага квартира ҳастад дар панҷум ошона қарор дорад, 49 квадрати метр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, мега ки бо ҳамаи ҳамун чизи чорашкати фурӯхта мешавад мега соҳибшон. дар дуруни хона чизе ки ба шумо лозима мега оварда мондагӣ ҳастанд. дӯстони азиз, яъне ки маълумотош бисёре ҳамаира гуфтан наметавонем, вақти шуморо намегирем. фурӯхта мешавад бо нархи 241 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега. фақат одамони харидор бошанд, биёнд квартира аз пеш бинанд, боз яъне ки савдои хубам дорад. рақамошон дар поини видео аст дӯстон, метавонед дигар маълумоти пурраша аз худашон занг зада гиред. маромад занг занед. мегзарем ба 13-ум квартираи фурӯшӣ. 13-ум квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кулоб дар 10 микрорайон гуфтага ки ҷойи беҳтарина мега соҳибшон. духонага квартира ҳастад ки сехонагаш кардагиам бардори назди дар якум ошона қарор дорад, 50 квадрати метр ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, подвал, агарот ҳам мега дорад ки ин квартира дар якум ошона бо қайчам агарот доштад. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, ремонтшам ремонти нағзе, фақат медорем зиндагӣ мекунед. бештар маълумоташа ба телефон ба шумо метиҳанд. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мешавад дар назди хона. дӯстон, квартира беҳад арзон аст. дӯстоне ки аз шаҳри Кулоб квартира пурсида, яъне мисол квартира дар шаҳри Кулоб, яъне ки райони 10 микрорайон гуфтага соҳибшон. марҳамат занг занед, дигар маълумоташа дӯстон аз худтон гирен. шумо агар амхали квартираҳои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, мошин барои фурӯхтан, барои реклама кардан, метавонед ки дар номари имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. ин буд ки 13 хонаи фурӯшӣ доштем ба шумо пешниҳод кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони шумо.